дар ҳоле ки президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ба мулоқот бо раҳбари Украина Владимир Зеленский омодагӣ мегирад, ӯ мегӯяд ин навбат ҳам аз раҳбари Русия Владимир Путин дилсар шудааст. ман бо Владимир Путин равобити хуб доштам, вале ӯ намехоҳад ин ҷангро хотима бахшад. Бо ин ҳол ӯ аз тарафи бад намудор мешавад. Ӯ метавонист ҷангро зуд хотима бахшад. бояд эътироф кунем ки кӣ бовар мекард ки Украина хоҳад тавонист давоми 4 сол бо Русия муқовимат кунад? пешбинӣ мешавад ки рӯзи ҷумъа аснои мулоқоти раҳбарони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Украина дар Кохи Сафед, Зеленский аз Трамп таҳкими низоми ҳимояи зидди ҳавоӣ ва тақдими мушакҳои дурпарвозро дархост кунад. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз эҳтимол дур намедонад ки Украинаро бо мушакҳои болдори Томаҳавк таъмин хоҳад кард. дарозии парвози Томаҳавк то 2500 километр буда, он имкон дорад бо кӯлоҳаки ҳастаӣ мусаллаҳ гардад. Кремл аз таъмини Киев бо мушакҳои Томаҳавк ҳушдор додааст.